ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутижи қарор доред ва мо имрӯзҳои ба Лас-Вегас парвоз кардани Нурулло Алиев ва реванши Ислам бо Волконовский гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шуда чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ислам Махачев Зубайра Тухуговро пас аз бохташ дастгирӣ кард. Ӯ ана ҳамин расмро дар саҳифаи расмии Инстаграм гузошта чунин нависонд: агар ман медонистам ки ту дар ин варзиш ба чӣ кор қодир ҳастӣ, он қадар дареғ намедоштам. Кам одамон медонанд ки ту барои ҷанг кардан чӣ қадар душвориро паси сар мекунӣ. Дар ғаму шодӣ бародарам Зубайра. Волконовский ва Махачев мехоҳанд реванш баргузор кунанд. Александр Волконовский пас аз муҳориба ба Ислам муроҷиат кард. Реванш? Биёед инро ташкил кунем. Ягон намуд мушкилӣ нест. Биёед ин реваншро дар муддати кӯтоҳ пешкаш кунем. Ислам Махачев ба суханони Алекс чунин ҷавоб дод: барои чӣ не? Рафтем. Агар ташкилоти UFC реваншро пешкаш кунад, ман омодаам. Хуб дӯстон, фикр мекунам барои ҳамаи мо шумо реванши Ислам ва Алексро дидан шавқовар аст. Хусусан агар ташкилоти UFC ин муҳорибаро пешкаш кунад, беҳтарин мешавад. Чунки дар муҳориба якум ман эҳтимоли ғолиб шудани Исламро кам ба назар мегирам. Агар шумо низ ин реваншро интизор бошед, пас дар комментария алова гузоред. Мегузарем ба хабари асосии видео. Нурулло Алиев аз штати Флорида ба Лас-Вегас парвоз кард. дар ин бора ӯ дар саҳифаи расмии Инстаграмаш ана ҳамин расмро гузошта роҳ ба UFC нависонд. Дар зери комментария ҷанговари дигари мо ки ба наздикӣ бо ташкилоти UFC шартнома мебандад, Муин Ғафуров нависонд ки шер ба шикор баромад. Албатта мо аз Нурулло Алиев умед дорем ки дар дебюти худаш ғалаба ба даст меорад ва корномаи худашро дар UFC бо муваффақият оғоз мекунад. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи якуми Нурулло Алиев дар турнири UFC Fight Night рӯзи 26 феврал баргузор мегардад. рақиби ӯ Рафаэл Алвес мебошад. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои охирин аз ҷаҳони ММА. ба шабакаи мо обуна шавед ва пайгири хабарҳои нав бошед, чунки ҳамеша хабарҳои ҷолибро мо аввалин шуда пешкаши шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, хайр.